полковник Гул Маҳбуба, сардори сомонаи расмии вазорати корҳои дохилаи Тоҷикистон, рӯзи 25 декабр дар саҳифааш дар Фейсбук дар пайи матлаби пойгоҳи хабарии Бомдод сабаби кор накардани сомонаи ин вазоратро расман шарҳ надод. ба маълумоти хонандагони сершумори сомонаи расмии вазорати корҳои дохилӣ мерасонем ки бо сабабҳои анҷом додани корҳои техникӣ профилактикӣ сомонаи вазорати корҳои дохила муваққатан фаъолият накарда истодааст. ин ҳолати муқаррарӣ буда корҳои техникӣ амасола пеш аз соли нав анҷом дода шуда дар зудтарин фурсат сомона ба фаъолияти худ оғоз менамояд. бинобар ин аз шаҳрвандон эҳтиромона хоҳиш менамоем ки ба ҳар гуна овозаҳо ва хабарҳои бардуруғ бовар накунанд. навиштааст Гул Маҳбуба. пойгоҳи хабарии Бомдод қаблан хабар дод ки аз субҳи 24 декабр инак беш аз як шабона рӯз аст ки сомонаҳои расмии вазорати корҳои дохилии Тоҷикистон ба забонҳои тоҷикӣ, русӣ ва англисӣ аз интернет ғайб шуданд. интернет баробари чандин суроғаи сомонаи вазорати корҳои дохила vkd.tg огоҳии маъруф not found error-ро нишон дода хабар медиҳад ки чунин сомона бо чунин суроға дар сервер вуҷуд надорад. чанд пойгоҳи интернетие ки вазъияти сомонаҳои мавҷуда дар шабакаҳои иҷтимоиро пайгирӣ мекунанд дар посух ба дархости идораи пойгоҳи хабарии Бомдод пиромони сарнавишти сомонаҳои вазорати корҳои дохилаи Тоҷикистон чунин хулоса доданд ки сомонаҳои суроғаашон vkd.tg бо эҳтимоли ғолиб ба сабаби дучори ҳамлаҳои хакерҳо шуданашон нопадид шуданд. вазорати корҳои дохилаи Тоҷикистон дар сомонаҳояш ҳар рӯз муҳимтарин рӯйдодҳо аз навори хабарҳои криминалии рӯз ва ҳамчунин маълумоти расмӣ дар бораи фаъолияти ин вазоратро нашр мекард. дар гузашта низ чанд мавриди ҳамлаҳои хакерҳо ба сомонаҳои расмии идораҳои давлатии Тоҷикистон сабт шудааст. аз ҷумла дар соли 2015 сомонаи сафорати Тоҷикистон дар Фаронса дучори ҳамлаи хакерӣ шуд. таи беш аз 3 рӯз дар сомонаи сафорати Тоҷикистон эълоне бо забони фаронсавӣ овехта шуда буд ки тарҷумааш чунин аст: о Фаронса, ман мусулмонам, на Шарли. ин ҳамлаи хакерӣ дар пайи ҳамлаи террористӣ ба идораи маҷалаи ҳаҷвии Шарли ибдо сурат гирифт. тунравон ба идораи маҷала ҳамчун интиқом барои нашри карикатураҳои паёмбари ислом ҳамла карда буданд. дар соли 2016 сомонаи расмии вазорати маориф ва илми Тоҷикистон низ дучори ҳамлаи хакерӣ тунравон шуд. дар сомонаи маориф.tg ба забони англисӣ ҳушдоре аз номи гурӯҳи исломгароӣ овехта шуда буд ки дар он аз Русия ва дигар ҳукуматҳои пуштибони режими Башор Асад даъват карда мешуд ки тахриби мактабову хонаҳо ва бемористонҳоро дар Сурия ва куштори мусулмононро дар Сурия ва Чеченистон бас кунанд. ба мутахассисони фаннии ширкати Вавилон танҳо баъди як шабона рӯз муяссар шуд ки сомонаи вазорати маориф ва илми Тоҷикистонро барқарор кунанд.